салом бародарон. Барселона рӯйхати бозингаронашро барои бозии 19-ум тури Испания бар зидди Испаньол нашр кард. Дар якум бозии соли 2020 метавонад Ансу Фати бозӣ кунад, ки пеш аз соли нав аз ҷиҳати саломатӣ каме мушкилӣ дошт. Ҳаминтар боз дар рӯйхат дигар бозингари ҷавон афтод, ин Карлос Перес мебошад. Аммо Рики Пуш нигоҳ накарда ба оне ки Карлос Аления ба иҷора рафт, дар рӯйхати бозингарони имрӯза наафтод. Метавонад бозӣ кунад Сержи Роберто, ки на чанд рӯз пеш модараш вафот кард ва даста ӯро якчанд рӯзӣ истироҳатӣ дод. Имрӯз Барселона ба дастаи охирони ҷадвал дар Испания ба меҳмонӣ меравад, ки кӯшиш мекунад ҷои якуми худро дар Ла Лига нигоҳ дорад. Проблемаи асосӣ барои дастаи каталонӣ ин маротиба набудани Тер Штеген мебошад, ки дар айни ҳол травма дорад. Дар ҳақиқат набудани ӯ мушкилӣ меорад, лекин нигоҳ карда ба оне ки Испаньол дар 19 тур танҳо 10 хол ба даст овардааст, бояд бо натиҷаи хуб баргардем. Биёед имрӯз ҳама каса состави Барсаро интихоб мекунем барои бозӣ. Рафтем. Якум классика. Дар ин состав қариб ки ягон сюрприз нест. Ҳамаи озмоишон маҷбурӣ мебошанд. Масалан, Нето дар дарвоза ё ин ки Валверде метавонад Умтитиро бар ивази Лангле дарорад. Шояд ин состав он қадар ҷолиб набошад, аммо эҳтимолияташ зиёд аст. Дуюм, бе Бускетс, аммо бо Фати. Бале, бе Серхио Бускетс дар состави Барса вақтҳои охир ҳеҷ иқболе нест. Шояд дар бозӣ бо Испаньол ин лаънатӣ фурӯ биғалтад. Ҳамчунин бозӣ кардан бо аутсайдер шанс мешавад ки Ансу Фати худро беҳтар нишон диҳад. Сеюм, ҷавонон ва Месси дар ҳамлаи миёна. Испаньол рақиби сахт нест, барои чӣ наметавонем ҷавононро дар ин бозӣ насанҷем, на танҳо Ансу Фати, ҳамчунин дигаронро. Дар состави асосӣ дар дарвоза Иньяка Пеня риски калон аст, лекин ин дарвозабон хела боз мешавад ки бо состави асосӣ машқ мекунад. Ки медонад мумкин ки он ҳам ба мисли Ансу Фати худро нишон диҳад. Ба ҳамин тамом дӯстон, кадом состав бисёртар ба шумо писанд омад? Дар комментария овоз диҳед ва аз ёд наворонед состави худро навистан, агар ин составҳои пешниҳодкардагӣ ба шумо писанд наомада бошад. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.